18 августи соли 2018 яке аз барҷастатарин шахсиятҳои ҷамъиятиву сиёсии ҷаҳон, дипломати сатҳи байналмилалӣ, барандаи ҷоизаи сулҳи Нобел, собиқ дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Кофи Аннан дунёро падруд гуфт. Вобаста ба хизматҳои арзандаи ин шахсияти барҷаста дар таъмини сулҳу оромии ҷаҳони муосир, аксар аз роҳбарону намояндагони воломақоми кишварҳои олам ва пайвандони маҳрум ва масъулини Созмони Милали Муттаҳид изҳори ҳамдардӣ карданд. аз ҷумла асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барқияи таsalлияти худро нисбат ба фафти ин абармарди арсаи сиёсат ва дипломатияи ҷаҳонӣ ба дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерреш ирсол намуданд. дар барқияи андӯи роҳбари давлати Тоҷикистон таъкид мешавад, ки ҷаноби Кофи Аннан таи давраи фаъолияти худ дар маснади олӣ дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид бо талошҳои пайвастааш дар ҷодаи ҳифзи сулҳу субот ва таъмини амният, инчунин татбиқи пайгиронаи ҳадафҳои рушди умум ҳамчун сиёсатмадори барҷастаи замони муосир дар арсаи байналмилалӣ маъруфият пайдо намуда, мақому манзалати хосаро соҳиб гардид. бо зикри ин нуқта Эмомалӣ Раҳмон саъю кӯшишҳои доимӣ ин марди боризро дар самти пешбурди ҳамкориҳои созандаи Созмони Милали Муттаҳид бо ҷумҳурии Тоҷикистон махсус таъкид намуданд. воқеан ҳам Кофи Аннан аз нахустин рӯзҳои фаъолияти сиёсиву дипломатияш талош мекард, ки пеш аз ҳама мардумони ҷаҳон дар амну амонӣ зиндагӣ кунанд ва шароити арзандаи зиндагӣ дошта бошанд. ҳамин тариқ дар сохторҳои гуногуни Созмони Милали Муттаҳид Аннан бештар аз 40 сол фаъолияти башардӯстона дошт ва ҳамин хислатҳояш ӯро то маснади олии ин созмони умумии ҷаҳонӣ дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид расонид. дар ин симат ин намояндаи халқияти африқои ду навбат соли 1997 ва такроран соли 2001 фаъолият кардааст. аъзо ҳамчун дипломат ва ходими сиёсӣ муваффақ ёд мекунанд. Антонио Гутерреш дабири феълии Созмони Милали Муттаҳид Аннанро нерӯи ҳаракаткунандаи некие номидааст, ки Созмони Милали Муттаҳидро дар ҳазорсолаи нав ба шаъну шараф ва қотеият мебарад. дар давоми фаъолияташ Кофи Аннан дар баҳамории вазъи сиёсии як қатор кишварҳои олам, аз ҷумла кишварҳои африқоӣ ва шарқи наздик сами муносиб гузоштааст. Аннан аз мухолифони асосии ҳуҷуми мусаллаҳонаи Амрико ба Ироқ буд, ки соли 2003 сурат гирифт. пайравони ин шахсияти барҷаста бошанд, кору пайкори ӯро мактаби бузурги омӯзиш медонанд. аз ҷумла намояндаи доимии Созмони Милали Муттаҳид дар Tajikistan Pratibha Mehta аз Аннан ҳамчун шахси дорои хислатҳои олитарини инсонӣ ва беҳтарин мутахассиси сулҳофар ёд меорад. Well, I think Mr. Kofi Annan was a symbol of peace and justice. He was a fighter for peace and justice. He not just during his tenure as UN Secretary General, but also after he left in 2006, he established the Kofi Annan Foundation, which was working on peace negotiations, social justice, and his last assignment was in Myanmar, where government of Myanmar had appointed him as the chair of the commission to help them find a solution to bring peace in Myanmar and to deal with highly complex situations. So Mr. Annan was he was known as a symbol of good, that he always brought his effort was to bring good in the world, and by championing peace in all parts of the world, championing human rights and championing justice. Mr. Annan very famously said once, and which has become like a mantra for all of us, that you cannot have peace without human rights, and you cannot have human rights without development. So peace, human rights and development are integral part of any government's governance, and this is what we are pursuing in our work in Tajikistan, is because one without the other can never succeed. So I think Mr. Annan will be, his legacy will be known as somebody who was tireless in his efforts on peace, justice and human development.
با اندیشه نماینده فعلی سازمان ملل متحد در تاجیکستان پراتیبها مهتا، محض جوهر بشردوستی آنن اون را در هر سمتی که در سازمان ملل متحد داشت پیروز گردانیده بود. پراتیبها مهتا با یادآوری از تاریخ بیشتر از 20 ساله تاجیکستان میگوید در سالهای 90 عصر گذشته وقتی که ملت تاجیک نیز به سنگرها تقسیم شده و ضد یکدیگر سلاح گرفته بودند، تلاش‌های رهبری دولت تاجیکستان برای برقرارسازی صلح خسته‌ناپذیر به نظر می‌رسید. همین صلح‌های واقعی رهبران کشور از جانب سازمان ملل متحد خوش پذیرفته شد و نیازهای این سازمان جهانی هم برای به دست آوردن هدف عالی صلح و ثبات به دولت و ملت تاجیک کمک زیاد کردند که در سرگاه آن کوفی آنن می ایستاد. آنن تاجیکستان را سرزمین بهشتی با مردمان زیبا و انسان‌های میماندوست می‌دانست و در هر کجای عالم که سخن درباره صلح می‌رفت می‌گفت. بیایید درسی را که از تاجیکستان آموختیم در حل نیزهای دیگر کشورهای دنیا که با مشکلات سنگین اعمار صلح و مصالحه با جمعیت خویش روبرویند استفاده بریم. تاجیکستان دوستی خوبی را از دست داد. جناب کوفی آنن سازش صلح را از خود میراث ماند.